ассалому алайкум сомеони азиз, шунавандагони ниҳоят гиромии радиои Тоҷикистон. Шумо садои моро рӯи мавҷи 104.7 FM мустақиман аз студияи марказии ин шабака истимоъ мефармоед. ровиёни шабакаи сартосарии радиои Тоҷикистон бо садои пур аз меҳру самимият барномаҳои худро ҳамарӯза пешниҳоди доираи васеъи шунавандагон мегардонанд. 93 сол инҷониб дар фазои иттилоотӣ радиои Тоҷикистон бо барномаҳои ҷолиби худ дар тамоми гӯшаву канори мамлакат садо медиҳад. Шабакаи радиоие ки солиёни зиёд ба дилу дидаи хурду бузург роҳ ёфта, миёни мардум ҷойгоҳи устувори худро пайдо намудааст. дар воқеъ мавҷудияти ҳар расонаро як зарурати ба вуҷуд меорад ва албатта ихтирои радио ҳам пеш аз ҳама мавҷудияти радио ҳам ин пеш аз ҳама бо назардошти зарурате ба вуҷуд омадааст. вақте ки давраи эҳё дар аврупо шурӯъ мешавад, хуб як нав таваҷҷӯҳ ба ҷаҳонгардӣ, ҷаҳоншиносӣ ва тақсимоти манфиатҳои геополитикӣ шурӯъ мешавад, вақте ки ҷаҳоншиносӣ мавқеи назаррас мегирад, дар ҳамин маврид зарур меомад ки ба хотири пайвастани як сохтор аз як минтақаи дур ҳамин хел зарурат ба вуҷуд меомад, талаб мекард ки бояд воситае бошад ки ҳамин фосилаҳоро аз байн барад. бинобар ин ҳама ино боис шуд ки аз солҳои 1800 сар карда як нав ҳамин гуна зарурат ба вуҷуд омад ки тадриҷан хоб мавҷҳои радиоӣ пеш аз ҳама ҳамчун дар оғоз ҳамчун ҳадафҳои ҳарбӣ сиёсӣ ба вуҷуд омад ва бо гузашти замон аллакай баъди тақрибан 50-60 соли ихтирои радио маълум шуд ки радио ҳамчун воситаи иттилоърасонӣ ва ба солҳои аввали шӯравӣ мегуфтанд ки ҳамчун алоқаи бесим ҷойгоҳи хоси худро пайдо кард ва бо ҳамин назардошт вақте ки Тоҷикистон дар солҳои 24 солҳои 1924 ва 1929 ҳамчун давлати мустақил вақте ки Тоҷикистон дар ҳайати шӯравӣ ба вуҷуд омад, ин пеш аз ҳама барои хуб мардума муттаҳид кардан, робитаи ҳукумат бо мардум барқарор шудан, албатта воситаҳои иртиботӣ лозим буд ва яке аз ин воситаҳо пеш аз ҳама ба роҳ мондани радио ба шумор мерафт ва маҳз бо ҳамин мақсад аз солҳои 1927 баъд ин сӯ ташкили радиои тоҷик масъалагузорӣ карда шуд ва ба ин сӯ аз 10 апрели соли 1930 бо ҳамин мақсад нахустин барномаҳои радиои тоҷик шурӯъ шуд ва то имрӯз ин шабакаҳои радиоӣ вуҷуд дорад. ҳамин тавр радиои тоҷик бо ҳамкадами ҷомеа фаъолият кард, набзи ҷомеаро ифода кард ва дар ин партав хуб як нав пуле байни мақомоти давлатӣ ва ҷомеаи тоҷик гардид. ҳанӯз аз оғози давраи соҳибистиқлолӣ радиои Тоҷикистон худро чун воситаи муҳими муттаҳидкунандаи халқи тоҷик муаррифӣ намуда, ҳайати эҷодии он дар даъвати тоҷикон ба сулҳу субот ва баргардондани гурезаҳо ба ватан саҳми боризе гузоштанд. агар то солҳои истиқлолият дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ як шабакаи радиои умуми ҷумҳуриявӣ фаъолият мекард, вале дар солҳои истиқлолият мо бо итминон гуфта метавонем ки ин соҳа рушди бемайлон пайдо кард ва пеш аз ҳама яке аз сабабҳое ки боиси рушди соҳаи васоити ахбори омма гардид, ин пеш аз ҳама
ба тасвиб расидани як силсила қонунҳо ва қарорҳои ҳукумат вобаста ба соҳаи телевизион ва радио буданд. маҳз дар солҳои истиқлолият нахустин қонуни соҳавӣ телевизион ва радио дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд ва маҳз имкониятҳое ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи телевизион ва радиошунавӣ пешбинӣ карда буд, маҳз дар партави дастгириҳои ҳуқуқӣ ва имконият фароҳам овардани васоити ахбори оммад дар Тоҷикистон шумораи телевизион ва радио густариш ёфт ва имрӯз дар қаламрави мо зиёда аз 100 шабакаи телевизионӣ ва радиоӣ фаъолият мекунад ва ман бо итминон гуфта метавонам ки агар то солҳои истиқлолият агар мо дар қаламрави кишвар ҳамагӣ як телевизион ва радиои ҷумҳуриявӣ доштем, имрӯз ин шумора ба аз 100 ҳам гузаштааст. дар партави ин то солҳои истиқлолият агар мо як радио телевизион доштем, он ҳам давлатӣ ҳисобида мешуд, имрӯз маҳз бо дастгирӣ, кӯмакҳо ва шароит фароҳам овардани мақомотҳои давлатӣ дар қаламрави мо имрӯз дар баробари радиоҳо, телевизиони давлатӣ, имрӯз телевизион ва радиои хусусӣ, телевизион ва радиои шаҳриву вилоятӣ, хоб ҳатто телевизион ва радиои соҳавӣ имрӯз дар қаламрави кишвари мо кору фаъолият мекунад. зиёда аз ин шумо тасаввур кардан муҳол буд дар солҳои шӯравӣ ки масалан радиоҳои хусусӣ ба вуҷуд биёяд. имрӯз дар баробари радиоҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз радио ва телевизионҳои хусусие амал мекунанд ки ман бовар дорам дар баробари шабакаҳои давлатӣ дар пур кардани фазои иттилоотӣ дар кишвари мо саҳми худро мегузоранд. радиои садои душанбе таи 24 соли пахш дар фазои иттилоотии мамлакат мавқеи мустаҳками худро пайдо намуда, бо пешниҳоди барномаҳои ҷолиб ва пурмазмун мухлисони зиёде дорад. ҳанӯз аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ ин расона тавонист ба қалби шунавандагон роҳ ёфта, муҳаббати ҳазорон нафарро соҳиб гардад. ҳамаи ин бо заҳмату талоши аҳли эҷоди радиои садои душанбе ба даст омаданд. зеро мардумро метавон бо пешниҳоди барномаҳои пурмуҳтаво ба худ ҷалб кард ки ин дар нигоштаҳои ҳаррӯзаи кормандони шабакаи радиоӣ эҳсос мешавад. ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаббусҳои ҳукумати кишвар, хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 18 январи соли 1999 дар фазои иттилоотии кишвар радиои садои душанбе рӯи кор омад. ягона радиои мустақим ва сартосарӣ буд. акнун бо ба даст овардани истиқлолият ва дар 32 соле ки мо истиқлолияти давлатиро ба даст овардем, модари тамоми радиоҳои кишвар ин радиои Тоҷикистон аст. аммо баъд аз ба рӯи эфир омадани радиои садои душанбе дар ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи радиоҳои хусусӣ низ рӯ ба афзоиш ёфт. айни замон агар дар ҷумҳурӣ 10 радиои давлатӣ бошад, радиои хусусӣ беш аз ин аст, яъне бештар аст. аммо дар ҳамин фазои иттилоотӣ садои душанбе мавқеи худро дорад, аз даст надодааст. айни замон дар радиои садои душанбе 30 нафар гурӯҳи эҷодӣ техникӣ кор мекунад. дар як ҳафта барномаи мустақими мо 32 соатро ташкил мекунад. дар як рӯз аз 5 то 8 соат барномаи мо мустақим пахш мешавад. муҳаббати шунаванда ба радио кам нест. мо иро аз барномаи худ эҳсос мекунем. мардум зиёдтар масъалаҳои иҷтимоӣ, фарҳангӣ, барномаҳои фарҳангӣ фароғатӣ, барномаҳои шоу, барномаҳои озмуниро меписанданд, дӯст медоранд. ҳатто мо дар студияи марказии радиои садои душанбе вайбер, телеграм низ фаъол кардем, то бештари аҳолии Тоҷикистон ва синнсоли ҷавонтар ки ба интернет имрӯз ба саҳифаҳои иҷтимоӣ кор мекунанд, паёмакҳои худро ба мо бифиристанд. ҳамзамон дар барномаи мустақими мо тавассути зангҳои телефонӣ чи аз дохили кишвар ва ҳатто аз хориҷи кишвар низ занг мезананд. яъне моро дар Афғонистону Узбекистону Русия нағзтар гӯш мекунанд, мешунаванд
ва тамоси телефонӣ ҳам мегирам, баъзан паёмакҳо ҳам ба мо мерасад. ҳатто то имрӯз гарчанде ки асри техникаву технология аст ин қадар рушд кардааст, нест нафаре ки телефони мобилӣ надошта бошад, аммо баъзан номаҳо ба барномаи хонавода, барномаи чашми дил, барномаи гарда сифитодаи бигирӣ, барномаи ҳуқуқи ман аз номи шунавандаҳо омада мерасад. мо кӯшиш мекунем ки сатҳу сифати барномаонро боз беҳтар кунем, хубтар кунем, шумораи шунавандаҳомон кам нашавад. агар дар Тоҷикистон 1 миллион воситаи нақлиёт бошад, тасаввур кунед ки бештари онҳо дастрасӣ ба радио доранд. мо ҳамин шабу рӯз боз чандрасонагии радиоро низ ҷорӣ кардем. айни замон саҳифаи расмии Садои Душанбе ҳаст. метавонанд ки аз сомонаи моро гӯш кунанд, шунавандаҳои азизи мо хабарҳои моро мутолиа кунанд ва дар фейсбуку телеграм саҳифаи Садои Душанбе ҳаст, фаъол астай. ҳамарӯза суратгузориши хабарҳои худро мо дар ҳамин саҳифаҳои худ мегузорем. дар баробари рӯзноманигорони бо таҷриба ба кори радиои Садои Душанбе навқаламон низ ҷалб карда мешаванд. онҳо имкон доранд нозукиҳои касби журналистиро омӯхта, дар оянда барои пешбурди фаъолияти васоити ахбори омма саҳми худро гузоранд. мактаби Садои Душанбе як мактаби бисёр бузург аст, чунки даҳо рӯзноманигорои варзидаву муваффақе ки дар ҳамин шабакаи сартосарии Садои Душанбе фаъолият доштанд, имрӯз дар дигар шабакаҳои телевизиониву радиоӣ ва дигар вазорату корхонаҳо фаъолият доранд. мо ҳамин шабу рӯз 9 нафар таҷрибаомӯзон аз Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон хатмкунандаҳои факултаи журналистика омаданд, таҷрибаомӯзӣ мегзаранд ва дар ҳамон муддати санҷишӣ ки 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ то 6 моҳ ҳаст, мо мебинем ҳамон бачаҳое ки қобилият доранд, завқ доранд, қалам доранд, истеъдод доранд, онҳоро ба кор ҷалб мекунем. яъне ҳамин шабу рӯз ҷавонои то 35 сола дар радиои Садои Душанбе 10 нафар фаъолият доранд. сину соли миёна низ бештари кормандои мо занҳо ҳам аст. ҳама сину сол ҳамин шабу рӯз дар радиои Садои Душанбе кор мекунад. сифати барномаҳомон, пахши барномаҳомон дар ҳамин шабу рӯз ба талабот ҷавобгоҳ ҳаст, аммо баъзан камбудӣ мушкилотҳо ҳаст. бо даст додани имконият бо ҳамин гурӯҳи эҷодӣ ки айни замон ҳаст фаъолият мекунад, мо кӯшиш мекунем ки ҳамин сифати барномаи мо беҳтар шавад, мушкилотҳо бартараф хоҳанд шуд. дарди ҷомеа, набзи ҷомеа дар барномаҳои мо ҳамарӯза ҳаст, эҳсос мешавад. як ҷавон мехост шӯҳрат ёбадан дар байни халқ, номи худро зинда гардонад ба олам ҷовидон. фикр карду оқибат як чораи пайдо намуд, канд номашро ба рӯи сангу зон шуд шодмон. шабакаи фарҳанг дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон ташкил гардида, бозгӯи фарҳанг ва дастовардҳои фарҳангӣ, расму оин ва тамаддуни қадима, ҳамчунин маърифат ва таъриху маданияти халқи тоҷик мебошад. радиои фарҳанг 5 ноябри соли 2008 дар асоси хазинаи тиллои радиои Тоҷикистон ташкил ёфтааст. рӯзноманигорон ва ровиёни хушсадои он бо услуби хос барномаҳои ҳадафрасро таҳия намуда ба шунавандагон мерасонанд. расонаи дигаре ки дар фазои иттилоотии мамлакат фаъолият менамояд, шабакаи бурунмарзии радиои овози тоҷик мебошад ки ҳадафи он тарғиби сиёсати Тоҷикистон дар кишварҳои хориҷ аст. дар баробари инъикоси таъриху фарҳанги халқи тоҷик, ин радио пайвандгари тоҷикони рӯи ҷаҳон мебошад. имрӯз шабака бо технологияи муосир таҷҳизонида шуда фаъолияти шабонарӯзӣ дорад. дар ҳуҷраҳои кории радио ҳама дар такопу ва эҷоди барномаҳо ҳастанд. ҳар сатре ки аҳли эҷод менависанд, бо самимияти хос нигошта шуда, ҳаёти иҷтимоӣ иқтисодии ҷомеаро инъикос менамояд. чун агар ҳангоми таҳияи барнома мавзӯъ омӯхта нашуда беғаразона баррасӣ нагардад, наметавонад ба дили мардум роҳ ёбад. барномаҳои омода кардаи онҳо саршор аз меҳру садоқат ба ватани азиз Тоҷикистон ҳастанд ва зебоиҳои онро таҷассум менамоянд.
аслан фаъолияти ин идора се самтро дар таркиб дорад: ҷавонӣ, варзиш ва сайёҳӣ. барномаҳое дорем роҷеъ ба кору фаъолияти ва рӯзгори ҷавонон ки ҳам варзиш, ҳам ҷавонӣ ва ҳам сайёҳиро дар бар мегирад. ва мо аз рӯи як нақшае ки ҳар корманде ки ба идораи мо пайваст мешавад, журналистонро соҳавӣ интихоб кардем. онҳое ки дар самти журналистикаи варзишӣ қобилияти баланд доранд, барномаҳои майдони сабз, дунёи варзиш, олами варзиш, варзиш ва тиб ва олами рангини варзишро пеш мебаранд. ва онҳое ки мутахассиси соҳаи сайёҳӣ ҳастанд ё ки аз ин ришта маълумот доранд ё ҷои таҳсил карданд, намедонам, барномаи радиосаёҳат, илм ва ҳаёт, инҳоро пеш мебаранд. ва бачаҳое ки дар самти иҷтимоиёт, ҳаёти ҷавонон ва сиёсат қобилият доранд, барномаҳои таҳлилӣ. масалан, барномаи таҳлилии идораи мо барномаи меҳвар аст ки масоили умдаи сиёсии ҳаёти рӯзгори ҷавонон ва умуман ҷомеаро дар бар мегирад. ва бояд гуфт ки вақте мо ба идораи ҷавонӣ рафтем, барномаи шонбахайр ба гунаи зинда набуд ва мо хостем ки иртибот, нафас ва эҳсоси гарми шунавандаро эҳсос кунем, чунки дар ин ҳамоҳангӣ бояд журналист ё оне ки маводи таълифи пешниҳод мекунад ба шунаванда нафаси гарми шунавандаро бишнавад аз тариқи барномаҳои зинда. ва барномаҳои шонбахайрро ба гунаи зинда тақдим доштем. дар фасли зимистон аз соати 17 то 19, дар тобистон аз соати 18 то 20 тӯли 2 соат ин барнома пахш мешавад ва масоили гуногун мухталифи рӯзгори ҷомеаи ҷавонон, бузургсолон, умуман рӯзгори имрӯзаро дар бар мегирад. мусиқӣ қисмати муҳими барномаҳои радиоиро ташкил намуда, истифодаи он дар суҳбату гуфторҳо барои пуррагардонӣ ва тақвияти таъсирнокии садо ба сомеон мусоидат мекунад. дар шабакаҳои радиоӣ мусиқии касбӣ интихоб гардида истифода бурда мешавад. кормандони идораи мусиқии радиои Тоҷикистон, тарғибгари мусиқӣ ва созҳои миллӣ буда, мекӯшанд оид ба ин бахши фарҳанги халқи тоҷик барномаҳои пурмазмунро пешниҳоди мухлисонашон гардонанд. ҳамарӯза идораи барномаҳои мусиқии радиои Тоҷикистон барномаҳои гуногунро атрофи созҳои мусиқӣ, атрофи мусиқии классикии шашмақом, мусиқии анъанавӣ ва дар бораи фалак, дар бораи устодони санъат, дар бораи эҷодкорони ҷавон, яъне ки навқадамон дар ҷодаи санъати сарояндагӣ, навозандагӣ, инчунин дар бораи сурудҳои тоза, эҷоде ки ба тозагӣ аз ҷониби сарояндагон рӯи кор меояд. ва ҳар ҳафтаина мо боз як барномаи ҷадид дорем, хушнамо, ки бо бахшҳои ҷолибаш барои шунавандаро боз ҳам фароғат бахшидан омода карда мешавад. дар бахшҳо маълум аст ки идораи мусиқӣ ки аст, бештар тарғиби мусиқӣ, созҳои мусиқӣ, навгониҳои мусиқӣ ва он ҷавононе ки дар ҷодаи санъати мусиқӣ касби кору фаъолият доранд. ва дар баробари ин боз аз олами нашриёт, китобҳое ки вобаста ба мусиқӣ аст, ба санъат аст, дар ин барнома таҳризӣ мешавад. ва дар баробари ин барномаҳое ҳаст ки барои он нафароне ки шаб дар дили шаб бедор ҳастанд, барномаҳои хуршеди шаб аст, оҳанги шаб аст, барномаҳои ҷавонӣ ҳаст, вобаста ба ҳаёт фаъолияти ҷавононе ки дар ҷодаи санъат ва фарҳангу мусиқӣ кору фаъолият мебаранд, донишҷӯ ҳастанд ва навқадам ҳастанд. дар баробари ин боз аз ҳаёти омӯзгороне ки дар ҷодаи омӯзгорӣ, яъне ки тарғиби мусиқӣ, завқи зебоипарастии кӯдакону наврасон дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва кӯдакистонҳо фаъолият мебаранд, аз ҳаёти омӯзгорон ва тарбияи завқи зебоипарастии онҳо барнома тайёр карда мешавад. дар бораи композиторон, ҳаёту фаъолияти композиторони зиндаёд, дар бораи устодони санъат барномаҳо омода карда мешавад. боз барномаҳое ҳастанд ки ҳамеша пайгири навгониҳои ҳаррӯзаи
олами мусиқӣ ва эҷодҳои нав, фестивалу озмунҳои гуногун аз қабили Тоҷикистон, ватани азизи ман, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва дигар озмунҳое ки дар кишвар баргузор мегардад. Ҳамарӯза мо пайгирӣ мекунем. Агар имрӯз мо аз лиҳози касбият гирем, он нафароне ки дар ҷодаи санъати мусиқӣ таҳсил накарданд, мактаб дида нестанд ва анамун сурудҳое ки бисёр ҳам завқи шунавандаро паст мекунад, ҳам таъсири бад расонда метавонад. Мо кӯшиш мекунем ки аз идораи мо ин чиз тарғиб карда нашавад ва кӯшиш мекунем ҳамеша анамо дар таҳризии барномаҳо ҳар рӯз ки мо номгӯи сурудҳо ва он сарояндагоне ки сурудҳоро дар кадом мавзӯъ иҷро кардан аз идораи мусиқӣ ҷудо карда мешавад. Барои ҳар рӯз 25-27 номгӯи сарояндагоне ки касбӣ ҳастанд, дар ҷодаи санъат мактаб дида ҳастанд ва сарояндагоне ки замони пеш устодони ҳунар ҷойгоҳи худро дар ҷодаи санъати мусиқӣ побарҷо гузоштанд, аз эҷоди онҳо аз хазина истифода мебарем ва сурудҳои тоза эҷоди ҷавононе ки дар ҳақиқат арзанда ҳастанд ҷудо мекунем ва ба воситаи маъмурият дар давоми рӯз тақсимбандӣ карда мешавад ва шунавандагон расонида мешавад. дар давраи соҳиб истиқлолии Тоҷикистон нашрия ва шабакаҳои зиёди радиоӣ ва телевизионии давлатӣ ва хусусӣ рӯи кор омаданд, ки мувофиқ ба самти фаъолияташон барномаҳоро ба мухлисонашон пешниҳод менамоянд. дар ин масир радиои Тоҷикистон низ гуфтору барномаҳои рақобатпазирро барои шунавандагон омода ва пахш менамояд. таҳияи барномаҳои радиоӣ кори дастаҷамъии ҳайати эҷодӣ ва техникии шабакаҳо мебошад. барои омода кардани барномаҳо кормандони техникии радио аз таҷҳизот ва барномаҳои муосири соҳавӣ истифода мебаранд. агар солҳои пеша ба ҳозира муқоиса кунем, солҳои пеш инҷа магнитофонҳои STM 600, 610, магнитофонҳои мез 102 ҳамин бая буд, лентагӣ буданд. ҳозир бошад и хела кори сехи сабти овоза хело осон гардондагӣ аст. сифатам агар гӯем аз ҷиҳати сифатам барномаҳо таҳия мегарданд. барои танзим ва сабти барномаҳои ки дар сехи сабти овоз таҳия мегарданд, техникаи хай ҳозира рақамӣ истифода мешавад. ман бо ҳамкоро бо барномаи программаи Adobe Audition ки барномаи кори мо аст, ба ҳамон кор мекунам. инҷа Adobe Audition ҳаст 1.5, 2, 3. мо ҳамин программа қатӣ барномаро таҳияву омодаи пахш мекунем дар сехи сабти овоз. ҳарчанд технологияи замонавӣ кори эҷодкоронро ба маротиб осон карда бошад ҳам, вале барои дарки мавзӯъ ва пешниҳоди ҷолиби он, касбияти рӯзноманигорон ҳамоно нақши калидӣ дорад. бобати пайванди наслҳо барои идомаи фаъолият имрӯз барои кормандони радиои Тоҷикистон чанд донишгоҳу донишкадаҳое аст дар Тоҷикистон, умуман дар шаҳри Душанбе, ки барои мо мутахассис тайёр мекунанд ва аз рӯи албатта ихтисосҳо мутахассис тайёр мекунанд. мо онҳоро ба кор ҷалб мекунем, то қадри имкон тарбия мекунем ва барои фаъолияти мустақилона дар шабакаҳои радиоӣ сафарбар мекунем. ҳамин аст ки ман метавонам гуфта, ки мо як нав робитаи зич бо факултаҳои журналистӣ дорем, ки онҳо барои мо мутахассис тайёр мекунанд ва дар партави ин мо ҳамкориҳоро боз зиштар мекунем дар шакли баргузор кардани ҳамоишҳо, конферансҳои илмию назарӣ, ки як нав робитаи бевоситаи мо байни назария ва амалияи журналистика ба вуҷуд биёяд
ва бо ҳамин мақсад мо моҳи апрел вобаста ба рӯзи радио як конференси илми назариро низ баргузор кардем ки дар он ҷо як қатор таклифу пешниҳодҳо ва ҳамзамон сатҳи мазмуну муҳтавои барномаҳои радиои тоҷик мавриди баррасӣ қарор гирифта шуд. Дар партави онҳо баъзе таклифу пешниҳодҳои сӯзандаи ҳам ба вуҷуд омаданд ки ман фикр мекунам барои беҳтар шудани фаъолияти минбаъдаи мо мусоидат хоҳад кард. бойгони радиои тоҷикистон хазинаи нодири сабти садоҳои шахсиятҳои машҳури халқи тоҷик ва раванди воқеаҳои таърихии тоҷикистон мебошад. дар ин макон барномаҳои таи солҳои гуногун таҳия гардида нигоҳ дошта мешаванд. барномаҳо ва гуфторҳои ҳифзшуда таърихи сиёсиву иҷтимоӣ ва фарҳангии миллати тоҷикро бозгӯ мекунанд. радиои тоҷикистон ман дар назар дорам рисолати таърихӣ дорад, як нав хазинаи бисёр бузурги маънавӣ дорад, овозӣ дорад ва дар ин ҷа бисёр овози беҳтарин ҳунармандони тоҷик хоб сарояндаву олиму шоиру ходимони сиёсӣ ҳастанд ки бо гузашти замон барномаву овозҳои онҳо аҳамияти таърихӣ пайдо кардааст. Мо кӯшиш мекунем ки муҳимтарин барномаҳои адабию фарҳангию драмавии худа ки аҳамиятшон кӯна нашавандааст дар саҳифаи ютуб канали радиои тоҷикистон гузорем ва бо ин мақсад аллакай зиёда таи 3 сол мо 3 сол шуд ки мо саҳифаи ютуб канали радиои тоҷикистонро таъсис додаем ва яке аз бахши он пеш аз ҳама хазинаи иттилоии радиои тоҷикистон аст ки мо пайваста хонишҳои бадиӣ, гуфторҳои адабӣ, барномаҳои драмавӣ худо мегузорем ва аз таваҷҷӯҳи аз оне ки аз комментҳое ки дар зери ин гуфторҳо навишта мешавад, ин бозгӯи он аст ки таваҷҷӯҳи мардум ҳанӯз ҳам ба сухани созанда, мавқеи созандагӣ ва инсониву иҷтимоии ҷомеа ҳанӯз ҳам солим аст, таваҷҷӯҳ доранд ва ҳамин таваҷҷӯҳ аст ки мо пайваста саҳифаи хазинаи иттилоии радиои тоҷикистона бо бахшу барномаҳои нав такмил медиҳем ва ман бовар дорам ки инам ҳам дар як нав ҳамоҳанг кардани барномаҳои мо ба аудитория аст. радио яке аз воситаи дастрасӣ ба иттилоот ва тарғиби дастовардҳои бахшҳои гуногун аз ҷумла фарҳангу маънавиёт ба ҳисоб меравад. ин даргоҳи пур аз меҳру муҳаббат шахсиятҳои номвари соҳаи рӯзноманигорӣ ва фарҳангу санъати ватаниро тарбия намудааст ки онҳо барои рушди ҷумҳурии тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузоштаанд. خودم به پیری و بیماری پی در پی خود نگاه نکرده وعده میدهم که تا زنده ام و به قدری که میتوانم در ادای این وظیفه مقدس خدمت میکنم. دوستان عزیز، صنعتگران ماهر تئاتر درامایی تاجیکستان، اگرچه حالت صحت در سالهای آخرین مانع است که حضوراً با شما کار و گفتگو کنم، اما دلم و روحم مثل پیشتر با شما از پیشرفت‌های شما صمیمانه خرسند می‌شوم. با سلام و احترام، لاهوتی شما. زندگانی می کند تاجیک در بام جهان، سربلندی را نگر همسایه شد با آسمان. از سری بام جهان نظاره دنیا می کنیم، دوستی را بر همه پیوسته القا می کنیم. در میان ایرقا فرقی دیگر باقی نماند، ایدهای دوستی یک جای برپا می کنیم. воситаҳои ахбори омма василаи қавии расонидани хабарҳо ба сокинони касбу шуғл ва нигоҳи гуногун дошта мебошанд.
дар замони имрӯз мардум имкон доранд аз шабакаҳои мухталифи телевизион ва радиое ки барномаҳои мазмуну муҳтавои хосдоштаро пешниҳоди аудитория мекунанд, мувофиқ ба табу дарки худ маълумоти лозимаро пайдо намоянд. рушди воситаҳои ахбори омма ва соҳаҳои дигари марбут ба техникаву технология бо тадқиқоти илмии олимон робитаи қавӣ дорад. яке аз дастовардҳои олимони соҳаи физика кашфи мавҷҳои электромагнитӣ мебошад ки онҳоро мавҷҳои радиоӣ низ меноманд. шояд олимони асрҳои 18-19 ҳатто тасаввур намекарданд ки ихтирооти онҳо то чӣ андоза ҳаёти сокинони сайёраро тағйир медиҳанд. дар оғози асри 18 олимон Ганс Кристиан Эрстед, Майкл Фарадей ва Ҷеймс Максвелл барои кашфи назарияи майдони электромагнитӣ корҳои тадқиқотӣ бурда, дар олами илм инқилобро ба вуҷуд оварданд. дар илми физика идеяҳои нав ҷорӣ карда шуда, ба назарияи нави фалсафӣ ки аз механикӣ фарқ мекунад роҳ кушоданд. натиҷаи кори Эрстед, Фарадей ва Максвелл боиси инкишофи физикаи муосир, инчунин ба вуҷуд омадани мафҳумҳои нав гардид. ҷеймс Максвелл дар зери таъссуроти идеяҳои Фарадей ба кори назарияи майдони электромагнитӣ шурӯъ намуд. тадқиқоти бунёдии Максвелл оид ба назарияи майдони электромагнитӣ дар асари назарияи майдони динамикӣ баён карда шудааст. баъдан дар доираи кашфиёти ин олимон Генрих Герц, Никола Тесла, Александр Попов ва Марконе тавонистанд дастгоҳҳои қабулкунанда ва фиристандаи мавҷҳоро созанд ки он заминаи пайдоиши радио ва дар солҳои баъдӣ инкишофи босуръати бахшҳои гуногуни технологияи муосир гардид. аз аввал барои ҳамин як заминае пайдо шуда буд дар солҳои 1886 аз тарафи олими бритони кабир ҷеймс Максвелл ҳамин майдони электромагнитӣ кашф карда шуд ва муодилаи майдонам кор карда баромада шуданд ва муайян шуд ки ҳамин зарраҳои электрикие ки масалан ҳаст дар гирди худашон майдони электромагнитиро пайдо мекунанд. ва баъдан олими немис Генрих Герц дар баъди ҳамин Максвелл як асбоби ки сохт ки вай мавҷро меафканад, яъне ҳозират дар мавриди ҳозир ҳамчун антена қабул карда шуда, яъне антенае ки мавҷро меафканад ва антенае ки мавҷро қабул мекунад. ва дар асоси ҳамин худи Попов, Александр Попов дар ба ихтирои қабулкунандаи мавҷҳои электромагнитӣ шурӯъ карда буд ва соли 1896 як асбобе ки мавҷро қабул мекунад ё ки моро радиоприёмник мегӯянд ҳам сохта дар ҷамъияти он вақтае ки дар назди подшоҳии рус ташкил шуда буд, ҷамъияти физико ва химико ҳамон асбоби худро нишон дод ва ҳам қайд накарда буд, лекин дар ҳамон баромадаш қайд кард ки мана якумин бор мо ҳамин гуна асбоб сохтем ки мавҷҳои электромагнитиро қабул мекунад. ана баъди ва як сол пас худи олими итолиёӣ Маркони як прототип мегӯянд, акун ҳамон ба ҳамин монанд як қабулкунандаи мавҷҳои электромагнитӣ яъне радиоприёмник сохта буд ва худашам ба аз Итоло ба Англия кӯчида буд ва дар ҳамон ҷамъияти он вақтаи дар назди шоҳигарии ҳамон бритони кабир баромад кард ва ҳамон асбоби сохтагии худашро нишон дод ва дар хориҷа ҳамчун эҷод кори ҳамин радио ё ки радиоприёмника Маркони ҳисоб мекунанд. барои чӣ? барои ин ки вай ҳамин ихтирооти худро қайд намуд, дар ҳамчун маълумотнома гирифт, мо ҳозир мегӯем патент гирифтагӣ буд. барои ҳамин агар не як сол пеш ина худи Александр Степанович Попов ихтироъ карда буд ва ҳамон давра сар карда акнун ҳамин инкишофи соҳаи радио пеш рафт. хати нақли телеграфие ки буд электрикӣ буданд ва масалан бо воситаи симо иттилоот телеграфия масалан дастрас карда метавонистанд. лекин мушкилот дар чӣ буд? мушкилот дар он ки алоқа байни хушкӣ ва баҳр, масалан киштиҳое ки дар баҳр ҳаракат мекарданд барои алоқа баромадан сим ғайриимкон буд кашидан ва барои ҳамин хостанд ки як асбобе созанд ки ба воситаи ҳамин асбоб метавонанд алоқа бо
киштиҳое ки дар оқёнусҳо шино мекунанд бинанд. Барои ҳамин ҳам Попов ва ҳам дигар олимо ба ҳамин машғул буданд ва мафҳуми радиом аз ин як калимаи мухтасар карда шуда аз радиотелеграфия ҳаст. Телеграфия яъне радио маънош калимаи латинӣ буда маънои афканда ҳаст ё нурафканда номида мешавад ва ҳанам сабаб шуд мана ин замина гузоштанд ва ҳамин ихтироот сабаб шуд ки ин соҳа ба дараҷаи олиш до ҳозир расидааст. мавҷҳои электромагнитӣ дар вакуум бо суръати рӯшноӣ паҳн мешаванд. манбаъҳои табиии мавҷҳои радиоӣ дурахши раъду барқ ва ҷисмҳои кайҳонӣ мебошанд. мавҷҳои радиоӣ ба таври сунъӣ сохта шуда барои алоқаи собит ва сайёрии радио, пахши радио, радар, радионавигатсия, алоқаи моҳвораӣ, шабакаҳои бесими компютерӣ ва барномаҳои бешумори дигар истифода мешаванд. дар мавҷҳои электромагнитие ки ҳозир дар ҷадвали тақсимоти басомат ҳастанд, ин мавҷҳои овозие ки мо масалан ҳозир овоз ҳам нутқ ва ҳам мусиқиро метонем барои шунаванда расонем ва метонем масалан алоқаи электромагнитӣ дар ки дароз, мавҷҳои моёна, мавҷҳои кӯтоҳ ва ултракӯтоҳ ки ҳозир ултракӯтоҳ ҳамчун FM ҳисоб мешавад, мана барномаҳои радиои овози тоҷик ва ғайра ҳам ба ҳамин рахи муайяни басоматӣ кор мекунанд ва худи ҳамин ченаки воҳиди ченаки ҳамин мавҷҳои электромагнитӣ худашам ҳамон вақт ки герц як асбоби афканишоти мавҷҳои электромагнитиро ихтиёр карда буд, ба номи ҳамон гузошта шуд. Яъне як воҳиди ченкунии басомат ин герц номида шуд ва якумин маротиба ки вақте ки Александр Попов ҳамин радиотелеграфиро ихтироъ карду, якумин матни телеграммаи он чунин буд: Генрих Герц. ва то ҳоло ба ҳамон ном ҳамин як воҳиди ченкунии ҳамин мавҷҳои электромагнитӣ герц номида шуда ҳоло қабул карда шудааст. ва инчунин ҳозир мавҷҳои бисёр баландбасомат мегӯянд ё ки аз ҳад басомат, мана зарра мавҷаҳо ҳастанд ки дар истифода мешаванд дар тафсонакҳои зарра мавҷ ки мо масалан ба воситаи онҳо авқот тайёр мекунем, авқота гарм мекунем. خب انا اینچنین استفاده اون در تمام ساحه خواجگی خلق پورا دیده می شود. کامپیوترهایی که وزرای استفاده بده میشن در کامپیوتر هم استفاده، چون که مسئول نوکی کاری همین کامپیوتر وابسته به ربط یعنی بسامد کاری اون وابسته کرده شده است. چقدر بسامد کاری کلان باشد همون قدر مثلا مسئول نوکی کامپیوتر زیاد میشد، یعنی عملهای ارثمتیکی لوجیکی که میگذراند یعنی بسیار هست. تو مثلا تو میلیاردها تریلیاردها حاضر کامپیوتر حاضر زمان تو تریلیون عملیات در یک ثانیه میگذرانند. айни замон дастовардҳои техникаву технология бо суръат дар ҳоли рушд қарор доранд. технология иттилоотӣ, маишӣ, илмӣ ва ғайраҳо ба ҳаёти ҳар як фарди муосир ворид шудаанд. онҳо дар зиндагии рӯзмарра истифода гардида ончунон ҷойгоҳи худро мустаҳкам намуданд ки бидуни технологияҳои иттилоотӣ ҷомеаи муосир дар шакли ҳозира мавҷуд буда наметавонад. тамоми соҳаи хоҷагии халқа гинед, яъне бе радиотехника ва бе масалан электроника, микроэлектроника ино ҳама тараққӣ карда наметавонанд. ҳар як ҳозир куҷое наравед ҳама ба воситаи мавҷҳои электромагнитӣ масалан ҳамун таҷҳизотҳо идора карда мешаванд. мана худи дар хонаам гирем, ман Wi-Fi ном дорад, WiMAX ном дорад, ман ба воситаи ин тамоми асбобҳои рӯзгора мо метавонем идора кунем, ба воситаи мана хунукунакҳо, ба воситаи ҷомашӯякҳо, тафсонакҳо, мана ҳамаш ба воситаи ҳамин ҳозир мавҷҳои электромагнитӣ идора карда мешаванд. ва ина агар мо соҳаи алоқа гирам, ин тамоман вобастагии зич дорад бо ҳамун радиотехника. ва ҳозир мафҳумҳои радиотехника, радиография, радиохимия, хоб радиоскопия, радиометрия ва ҳамин гуна соҳаи нави пайдо шуданд ки тамоми ҳамин соҳаи энергетикро пурра гардонда тавонистанд.
яъне акнун алоқаи мобилӣ бе яъне ҳамон радио мегӯем ки радиотехника тасаввур кардан мешавад. Азбаски мо масалан ҳозир дар телефонҳои мобилие ки бесиманд ба воситаи мавҷҳои электромагнитӣ албатта додгирифти иттилоот мекунанд. Мо ба воситаи ин на танҳо нутқ, балки навор, инчунин матну дигар иттилооте мегирем ки ҳам мултимедии ном дорад, ҳам овоз, ҳам нутқ ва ҳам яъне муошират ҳам пайдо кардан мумкин аст ба воситаи ҳамин мавҷҳои электромагнитӣ ки васеъ истифода бурда шуданд ва ҳолиам тараққӣ карданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон оид ба нақши воситаҳои ахбори умма чунин иброз доштанд. манфиатҳои миллӣ тақозо мекунанд ки воситаҳои ахбори умма ба сифати дастгоҳи тавонои иттилоотӣ дар муборизаи таҳмилии иттилоотӣ чун сипари боэътимоди халқу давлат хизмат намоянд, ба ҳифзи оромиву суботи ҷомеа фаъолона мусоидат кунанд ва эътимоди мардумро ба фардои нек таҳким бахшанд. махсусан дар шароити мураккаби ҷаҳонишавӣ вазифаи шабакаҳои иттилоотӣ зиёд гардида, масъалаҳои тарғиби фарҳанги миллӣ, расму оинҳои мардумӣ, ташвиқи андеша ва тафаккури миллӣ, тарбияи насли ояндасоз, риояи меъёрҳои забони давлатӣ ва ҳифзи асолату тозагии он рисолати муҳими воситаҳои ахбори умма ба шумор меравад. дар баробари ҷиҳатҳои мусбӣ дар замони имрӯз технологияҳои иттилоотӣ ба мафкураи аҳли ҷомеа ба хусус ҷавонон метавонад таъсири манфии худро гузорад. шурӯъ аз сарфи беҳудаи вақт то ба таъсири гурӯҳҳои алоҳида ва тарғиби ақидаҳои носолими онҳо ба зеҳни мардум. ин омилҳо масъулияти рӯзноманигорони васоити ахбори уммаи тоҷикро дар назди аудитория боз ҳам зиёд намуда, аз онҳо таҳлили амиқи равандҳои гуногуни ҷаҳонро тақозо мекунад. албатта мутаассифона ҳар падидаи баъде ки руҷӯъ мекунаду паҳн мешавад миёни ҷавоно, албатта он ҷавоне ки аз фарҳанг, тамаддун, нажод, аз дудаи худ, аз дудмони гузаштааш, аз фарҳанги ғанияш, аз адабиёти ғанияш баравар нест, зуд ба гирдоби ин падидаҳои бад гирифтор мешавад ва ин падидаҳо мисли як зарпечаке ки навни ҳолакро ба худашон ҷазб мекунанд, ин бачаҳои моро ба худашон ҷазб мекунанд ва ин бисёр кори бад аст. ва мо дар ин самт барномаи ҷавонон ва ҷомеа дорем ки ҳафтаи 2 маротиба пахш мешавад. барномаи радиосаёҳат дорем ки дар бораи рӯзгори ҷавонои лаёқатманд ва ҳамчунин ине ки саёҳат ин барнома дар самти дар жанри саёҳӣ таҳия мешавад, яъне очерки саёҳӣ сафарӣ таҳия мешавад ва барномаи ҷавонон ва ҷомеа ҳар ҳафта аз 5 бахш дар иборат аст ки ҳатман дар як бахши он аз ҳуввияти миллӣ, аз ватандӯстдорӣ, аз хештаншиносӣ, пешгирии ҷавонон аз гаравидани ҳизбу ҳаракатҳои масалан мамнӯъ ё ки нодаркор дар ҳудуди кишвари мо бахшҳо пешниҳод карда мешавад ва ҳатман қайд карда мешавад ки ҷавонон бояд ба чӣ васила, ба чӣ шева, аз кадом тариқ, албатта тариқи назару нигоҳи хоси мутахассисон, коршиносони соҳа ва ҳамчунин ҷомеашиносон таъкид карда мешавад ки насли ҷавони имрӯзро чӣ бояд кард ки аз ин роҳу равишҳои тундгаро қафо зананд, яъне ки ба ин ҳизбу ҳаракатҳо шомил нашаванд ва ин кори бад аст. дар барномаҳои радиои Тоҷикистон масъалаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва сиёсию фарҳангӣ бо ҷалби коршиносони соҳибтахассус мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуда, барои шунавандагон фазои солими гирифтани маълумот ва дарки ҳаводиси дохилу хориҷи мамлакат фароҳам оварда мешаванд. зеро воситаҳои ахбори умма ба дастгоҳи пуриқтидори тарғиби ҳадафҳои пурғарази кишварҳои абарқудрат табдил ёфтаанд ва ҳар нафари ноогоҳ метавонад қурбони дасисаҳои онҳо гардад. аз байн рафтани сарҳади иттилоотӣ имрӯз моро водор мекунад ки
сари пеш аз ҳама ҷолибияти барномаҳо лоиҳаҳои ҷадидамро рӯи даст бигирем. дар ин партав ҳамарӯза мо ба ин масъала таваҷҷӯҳ мекунем, бо кормандон дар баҳсу баррасиҳо қарор дорем ки خب موضوعی پیشنهاد کنیم که اودیتوریای ما کمتر بر دیگر رسانه‌ها توجه، چون که امروز دیگه مانع شدن پخش مثلا شبکه‌هایی که موادهای ایغوانگیزانه مثلا پخش میکنن بسیار مشکل شده است. شما تصور کنید از یک نگاه یک شبکه‌ای که مثلا هدفهای ناپاک داره اگر وای بندید حتما با نام دیگر در شکل دیگر با در جای دیگر ظهور میکنه. برای همین امروز یک نوع رقابت‌پذیری وسایل اخباری عامه تاجیک‌را نیز با این پدیده‌ها دشوارتر کرده باشد هم، ولی این مسئله نهایی نیست و اما پیشنهاد برنامه‌های جالب، خبرهای فوری، یک نوع موقعی آشکار و سوزنده داشتن، اینا مسائلی هستند که خب توجه ما صاحب رسانه‌ها به این موضوعها باور دارم که شدتی توجه اودیتوریای توجیکا به رسانه‌های خارجی کمتر میکند. با این نظر داشت امروز میسازد که برنامه‌های ما در اون گونه‌ای که در شکلی که مردم میخواد، مثلا امروز بیشتر اودیتوریای توجیک در اینترنت است، در شبکه‌های اجتماعی است، مثلا در تلفن‌های موبیل است. همه این ما را مجبور میکند که ما باید برنامه‌های سازنده و برنامه‌های مؤثر جالب خود با این شکل‌های نو موافق کنیم تا اودیتوریای توجیکا در هر شکلی که زمانه طلب کرده است و تکنیکایی شرایط نوی تکنیکی با وجود آورده است حضور داشته باشیم تا شدت اودیتوریای توجیک و شبکه‌های بسیار هدفهای خارجی کمتر شود. البته رادیو توجیک ما با این مقصد امروز در پرتوی برنامه‌های 4 شبکه کمیته تلویزیون و رادیو، یعنی رادیو تاجیکستان و صدای دوشنبه و شبکه فرهنگ و آواز توجیک، 4 سامانه این شبکه فعالیت میکند. زیاده از این ما کوشش میکنیم که در سامانه‌های خود خب مهمترین خبرهای مؤلفی که در شبکه‌های رادیویی پخش میکنیم در سامانه‌های خودم گذاشته باشیم. خب انونسی برنامه‌ها را در اینجا پخش میکنیم، یک قسمی برنامه‌ها را در سامانه‌های خود میگذاریم. کارمندان ایجادی و تکنیکی رادیوی تاجیکستان گردی هم آمده برنامه‌های پخش گردیده را تحلیل و بررسی می‌کنند. برای حل کمبودی‌های جای داشته و پیشنهاد برنامه‌های دارای مضمون و محتوای سازنده، شارحان نظر خود را ابراز می‌دارند. برنامه‌های دنیای فناوری‌های جدید و دانستنی‌های جالب درباره هوش صنعی اسکوسیلی اینتلکت و روشنایی و واکوم فضای خالی در رشد تفکر شنونده‌های ما خدمت کرده می‌تواند. شنونده‌های خارجی بیشتر به همین چیزا توجه دارند، حالی که ما و 20 ساله رشد علم‌های دقیق اعلان کردیم، الکی توجه نسل نورسان به علم‌های دقیق افزودن دارد. واسطه‌های اخبار عامه در حیات امروزه انسانیت نقش مؤثر دارند. از جمله رادیو در تاریخ تشکل جامعه اهمیت خیلی کلان پیدا کرده، رسانه‌ای است که مردم را با هم می‌پیوندد. امروز کارمندان رادیوی تاجیکستان با نظرداشت پیشرفت چشم‌بست تکنولوژی‌های معاصر و تاثیر عامل‌های بیرونه به ذهن بینندگان و شنوندگان می‌کوشند با دانش و ملکه کسبی برنامه‌هایی را تهیه نمایند که برای ترقیات بخش‌های گوناگون حیات اجتماعی سازگار باشند. آنها ترغیبگر سیاست داخلی و خارجی حکومت جمهوری تاجیکستان بوده، منفعت‌های وطن عزیز ما را حفظ می‌نمایند. با رسالت به دوش داشته‌شان، هیئت ایجادی و تکنیکی رادیو با درک بلند مسئولیت وطنداری تجسم کننده دستاوردهای خلق تاجیک می‌باشند.